Бардор омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, бале, Муҳаммад Шарипов. Мавзӯи имрӯзаам чӣ хеле названия видео аллакай фаҳмиден дар бораи беморӣ ки аз хитои сарзадагӣ дар ҳамин мавзӯъ мешава ва мумкин бисёриҳо шумо дарак дошта бошен ки карантини ҷаҳонӣ эълон шуд. Чӣ гап хабар рафтеса вообще дар тамоми ҷаҳон. Ва бардоро барои дастгирӣ кардани канал ва барои одамое ки варзиша хуб мефаҳманд, шумо метавонед дар бурди бозингаро ҷанговаро сум кор кунед. Ва агар якум бор регистратсия кардаиста бошед, метавонед ба промокод бонус биёрен. Ҳам ссилка ҳам промокод дар комментарияи видео закрепи чидагиа. Вале бардоро бисёриҳои мо шумо медонем ки як чанд вақт пеш дар бораи агар ҳамин вирус гап мезаданд, бисёриҳо мегуфтанд ки як беморӣ будай дар Хитой будай ва ҳамаи комментариҳо ҳатто буд дар комментарияи видеои ма ки мон бумран ҳаромо ихелу хелимон ҳамаш ки бумра парво надорум. Бале бардор ҳамин хел чизи реални ҳамин хел будак. Як хеле гап мезаданд ки мисол гӯё ки танҳо ӯ мемурда боша. Авози ба фикрам бародаро ҳам одамое ки ҳамин хел мегуфтанд орду макарон захира кардаистанд. Яъне ки бародаро ма ба ин гап чӣ гуфтанем? Ма мисол ягон кас ба ин гапро анҷом даҳанда нестам, ҳатто ҳам одамое ки ҳамин гапа гуфтагӣ буданам. Бародаро шумо як чизро бифаҳмед ки угрозаи мировое кишид одама ҷидо намекунад вирус ки именно кира бикша ё кира накша. Ва яъне ки аналитикои ҷаҳонӣ хулоса бароварданд ки экономикаи ҷаҳонӣ метавонад ки дар натиҷа 2 триллион 400 миллиард доллар метавонад бой бита. Яъне ки осонтарак ша агар ҳама бад шава 9 триллион мешава зарар. Ва бародаро албатта ҳозир дар бораи экономика гап зад бисёр да бо интерес намешава ки оё ҳисоб кардагиан дар бораи марг чӣ қадар одам мемирад. Дар варианти хубаш 15 миллион. Яъне ки ира дар асоси гриппи гонконгӣ ҳисоб кардагиан ки соли 1968 шидагӣ буд. Ҷони миллион одамро бурдагия. Ва агар ки ба испанский грипп и вирус баробар шава, яъне ки ранги ҳаму барасчоти ҳамувори агар бикша, планета метавонад ки 68 миллион одам айдаст бита. Ва як чиз дигаша бародар нагуфта намонад ки бисёри олимо, яъне ки учёниёи ки ҳамин корро анализ мекунанд гуфтаистанд ки дар официальни хабарҳо, дар официальни учётҳо 70% дигаш гуфтагӣ нест. Фаҳмидин? Яъне ки агар ки бигӯянд 3000 одам мурдай, получается ки 10000 одам мурдай. Ин гапҳои ман нест, бо нагӯянд ки ман гуфтаистам. Яъне ки чӣ хел? И ҳеҷ каса фреб намекунад. Мисол мембра мегӯянд ки ай обычный пневмония мурдай. Мембра мисол да хона мембра, ну ҳама ира ҳисоб кардан қинай ку бародаро. Яъне ки ҳисобшидагӣ 30%, конкретно учёта гирифтагӣ 30%. Инҷа бисёр ай ҳисоб мебарад, ҳар як ҳайвонро дона ба дона ҳисоб карда намешава ку розишин. Яъне ки бародаро хатари калонӣ бисёрия. Шумо тасаввур кунед ки дар балниса 10 одам мерава, чӣ гуная? А тасаввур кунед ки 100 одам 1000 ташид чӣ? А 10000 ташид чӣ? То есть ки врачо кадоми ҳар як кадоми уро успед мекунанд ва то есть ки балниса ҳам сохти, ну специалист дар кора. Тасаввур кунед шумо чӣ хел мешавад? То чанде ки зиёд мешава, ҳамун қадар ябора мушкил мешава. Дар замони осоишта бисёри мисол давлатҳо дар ҳолати одида мерай ай очрат истодара монда мешавад. Тасаввур кунед ки 1000 та 2000 одам очрат бошада уҷа. Бале хатари ҷаҳонӣ не ки паника дар кор нест. Именно чӣ гуна паника? Рафта аз бозоро тонна қати орд руган хариданд, рафта маскоро покиза хариданд ва баъдан шиштан ноид карданд ки чӣ ба нарх қимат шида. Ё ки вақте ки мерава давидани тонна орда харидани мегӯи чӣ ба мерава? Мега барои оне ки нарх қимат мешавад. Бародаро шумо як системаи продажара мумкин ҳамин хел одамо надонанд ки нарх дар асоси спрос монда мешавад. Дар продажа ҳам хел фокус аст дар соҳаи савдо. Яъне ки спрос чӣ? Талабот. Чизе ки талаботаш састай, нархаш арзон мешавад то ки ба савдо бирава. А чизе ки талаботаш зиёдай, нарха мехезонанд савдогаро. Яъне ки нарха мо худмон мехезонем. ҳамун одамое ки мераванд тонна қати ҳама чиза мехаранд. Вақте ки савдогар мебина, мевардораш барое ки палубум мегира. Мисол нигоҳ дора ҳамун қобчаё нархи аслиш қати чӣ хел одам буд, а имрӯз дар думаш 20 та очрада. Шумо думад кунед ки агар ҳам 20 бихезонаш одамо отказ мекунанд, намекунанд ку палубум мегиранд ку. Ҳамин чиз истифода мебаранд. Бале бояд ки савдогаро ин кор накунанд, не ки мекунанд. Вақте ки гап дар бораи пул мерава, бисёри савдогар, бисёри одамо фаромӯш мекунанд дар бораи савоб, фаромӯш мекунанд дар бораи бераҳмӣ аз Аллоҳ. хел чизаро фаромӯш мекунанд. Бале но изначально мо худмон ҳамин хел чиза, ҳамин хел шанси вода метем ки нарха бихезонам. Барои бародаро паника накунед. Паника бале хатар ҳаст, не ки паникаи мо ҳама чиза ябора бо бадтар мекунад. Бале хестани нарх ҳамози шумо мегӯянд ки ай маҳкам кардани сарҳадо мешавад. Бале медонам бародаро вақте ки мисол сарҳадам маҳкам шид, дига бор ай дига ҷо намия, нарх мехезад. Не ки ӯ қадаре не ки паника нарха мехезонад.
паника бо розишен бештар мехезонад. Барои накунем паника. Ва бале дӯстон, мутаассифона организатсияи тандурустии ҷаҳонӣ карантини ҷаҳонӣ эълон кардан. Яъне ки иёз начала чӣ хел сар мешавад ва чӣ хел анҷом мешавад. Марҳамат тамошо мекунем. И вирус дар тамоми соҳаҳо зарар расондагӣ ба ғайр аз саломатии одам дар тамоми соҳаҳо. Мисол мегирем, форсаж 9 ва Джеймс Бонда ки интизор буд намешавад ба хотири чӣ? Ба хотири коронавирус. Кинотеатрҳои калон дар Хитой маҳкамаанд. А пашти Хитой Италия, Полша ва бисёр давлатҳое ҳастанд ки ҷойи ҷамъиятира, мисол торговый центр, кинотеатр, ҳама хел ҷойи калона маҳкам кардан. А мондагиаш боша айни замон оста-оста, ҳози вақте ки шумо видеоро тамошо кардасен, ҷойи мондагиш бо оҳиста-оҳиста маҳкам карда омадастанд. Аз ҷиҳати спорт мегирем, ишам хушушдагия, яъне ки варзиш уже хайрхуш кард бо мухлисот ва тамошобинон. Матчи футболи Италия ва Испания админичид. Фигурни катания, овбозӣ, хоккей, ҳама турнирҳои байналмилалӣ админичид. Дональд Трамп гуфт ки бозиҳои олимпӣ ки дар Токио бояд тобистон баргузор гардад, хубтараш соли 2021 дамонемаш. Яъне ки ба гуфти ӯ ки хубтараш ҳамин хел шавад аз онида ки мусобиқаро бе тамошобин мегзаронӣ. Ва барои одамое ки мақсад мегӯянд ки эй просто паника, ма бале бардор то ҳозир ҳам хел одамое ҳастанд ки эй паника, и хеле ҳамаш дурӯғ, чӣ нашида мега. Политика одаморо дурӯғ гуфтаистад, халқа хикадисан, у хикадисан. Ба ҳому гуфтанем ки 12 март яке аз актёрҳои машҳур Том Хэнкс гуфт ки ҳамроҳи ҳамсараш бемории ҳами вируси хитоӣ шудагианд. Ишта чӣ мегӯяд? Вице-президенти Эрон ва ду министри ҳамиҷа касаланд. Защитники Ювентус Даниэл Ругани беморай. И одамо бародаро байни худшон ягон алоқамандӣ надоранд ва ягон таъйиҳо ҳам хитоӣ нестанд ва ҳар як комия мисол бисёр одамо ҳастанд ки мешаванд бар кунем ки дар ҳар як гӯшаву канори ҷаҳон алоҳида қарор доранд. Бале бародаро, яъне ки и чӣ метавонад гуфта дар бораи одамое ки машҳуранд, дар бораи одамое ки постҳои калона занимат мекунанд, бемор шудагианд, и гуфтан аяму метавонад ки и дар ҳақиқатан ҳам опасния ва барое ки мисоли хел мешуд хе одамо аз ҷиҳати сум, аз ҷиҳати чӣ танқисӣ намекашанд. Иё метавонист санкшонро лечение кунад ё ки иё да метавонист ки нагзарад. Аки иё шидан дар халқи оддӣ чӣ мегзарем дар бораи оне ки чӣ гуна ҳамин корам қадар паҳн шид ва ки дар ин кор гуногора. Бале бародаро, бо дар ма қайд мекунам ки мисол ма дар комментария ҳақорат накунед нозӣ. Ман медонам ки ҳар як кор то ест ки ба розигии Аллоҳ бе розигии ӯ намешавад. Чӣ хеле ки Аллоҳ худаш бихоҳад имена ҳаму хел мешавад. Дар ин гап бародаро аллакай точка мемонем. И гапи нест ки ира обсуждат кунӣ, ира ҳамамон медонем ва фақат гап мезанем мозӣ аз ҷиҳати дунявиш ки оё агар ягон кас дар ҳамиҷа халат нишон намедод, мешида ки ҳамира камтарак пеши раша тезтарак бигирӣ ё ки паҳншавӣ намонӣ. Бале бародаро, шинос шен гуногор дар ин кор. Сардори организатсияи тандурустии ҷаҳонӣ Тедрос Адханом Гибриесус, яъне ки бародаро ин организатсия аз рӯзи аввали сар задани ҳамин беморӣ именно аз Ухан и организация и кора контрол мекард ва именно анами одам дод мезана ки раҳора бо Хитой, яъне ки хатои парвоза набанден. Ну яъне ки ба чӣ хотир? Ба хотири мега ки ҳозир даҳшату қадар то ест ки пастас калон нестай ва вобши мозирашта дар кор нестай ки корро бикунем. То ест ки кай мекунад, значит вақте ки уже бигзара паҳн шава баъд, ну охирида худаш ҳам хел мешавад. Ҳама ҷуда мегзара, баъди ӯ корро дига маҳкам кардан, баъди як кор меган чорзону дига дар кор нест, уже ҳозир ҳам хел шуд. Яъне ки изначально агар вақте ки ҳам биромадами аз Айдухан биромад погза ҳамҷа изолироват мекардан, поли маҳкам мекардан, рейса даромаду баромадша, ҳамин кор метавонист ки ай Хитой наброяд. Мумкин буд ки наброяд. Ва бародаро, ӯ суханҳои аввалаш хел буд ки ҳозир глобални угроза нестай, ҳеҷ гап дар кор нестай, ограничени мақсад маҳкам кардан и хелу хел дар кор нестай. Аввал мегуфт, а ҳозир боша мега ки ҳамаи кишварҳо бояд як ҷоя шаванд, маҳкам кунанд ва официална и вируса пандемия мега. Яъне ки пандемия чия? Хатари ҷаҳонӣ. Яъне ки бародаро, ай гап чӣ хулоса бурда мешавад ки ин хел одам дар ӯ вақт ҳама тин ҷайгу қарор бишинен, а имрӯза уже ҷаҳонӣ эълон кардааст, фаҳмида мешавад ки ҳолат хела безебай. Ва ё ин ки вариант димаш ки изначално ҳолат хела безеб буд. Медонист не ки сум чизи ширинай. Мумкин организатсияҳои заплатиш кардан ки без бизнеси мо мембара давай эълон накунед, мон пакка кор кунам. Раҳо. Барое ки дар аввал Хитоя карантин накардан, сари вақт ана ҳозир ба ҷавоби бояд ки тамоми кураи замина карантин кунанд. Маладес. Ва ҳозир бародаро бисёриҳо мумкин пурсанд ки чӣ дар кор буд ягон одама ира заплатит кардан ки давай Хитоя маҳкам намекунем. Бародаро, бизнес, яъне ки бизнесҳо мешавад байналмилалӣ, мисол байни як кишвар ба як кишвари дига бизнеси калон
درونی نیست، بیرونیه. خطای قطعی میدونین که چقدر کمپانی‌ها همکاری میکنن، چقدر آدم‌ها دادگیری میکنن، چقدر توریستیک کمپانی‌ها هست، چقدر مهمانخانه و چیزا هست که همه اینا در اساسی آدمای از بیرون اومده کار میکنن در خود میارن و در حالت محکم شدن چیکار میشه. بله او هم میتونیم بگیم برای که پلوبوم اینا محکم شد و ضررشون دیدن و خوشش نبرد. هر کار سای وقت داره. برای همین نگاه کنید خودتون. پانیک نکنید، پروست نگاه کنید خودتون. یعنی که چیکار کردن نکنید. بله توکل تا به خدا میکنی، خدا خودش میدونه. اگر کی وقتی که وقت رسیدگی باشه میرای نکی با تازگی را آدم تازه را خدا خودش هم دوست میداره. دستاتون بوشوین پاستایانه صابون قطعی با جایی که سر آدمای کم بگردین تا جایی که مثلا یک آدم کسل، یک آدم خفه میزدگی، یک آدم چنین نزدیک نشین. هیچ گپ نه. بازی بسیاریو میگن که نگریزو که بمبری ممبری بردا. بله میدونیم بمبری ممبری نه که اگر ما از دینی نگاه کنیم در دین هم گفته که بله اگر که در شهر خودت بیمار روی امیخ یگون ویروس باشه اگر نگریز، نه که در شهری که ویروس هست نره. پیغمبر ما هم وقتی که جایی که بیماری بود، جایی که ویروس بود نمیرفتن کو. برای همین ایرا میگن چی ای خدا به خبری نه، ایرا میگن احتیاط. بله ما هممون خودمون در خدام سپورده گیم و خودش ریشت میکنه چی گپ میشه و چی گپ نمیشه. نو احتیاط باید بکنی. و بله بردارو این همش روز اول شاید بله نمیقدر گپایی که دیدین این روز اول شاید، یعنی که карантин اعلان شد. карантини خطای به هر یک گسودارستا مثال جایی که اپس نبود با اونجا карантин کنن. باید بیارن که همه جایی که карантин میموندن اولی карантин اعلان شدن چگونه بود بعداً چگونه شد. احواز یه بار تصور کنین که карантини جهانیه. так что چی گفتم میتونیم خدا ما را نگاه کنه. так что برادر خودتون نگاه کنین، همه کس در پناه خدا باشین. همه در خیر تا ویدیوهای آینده.